хонаи тайёри дизайнерӣ дар як ҷои зури шаҳр мехоҳед? Пас ин вариантро бо диққат бинед. Ориентир донишгоҳи славянии маркази шаҳр, тамоми развязка ва шароит дар наздикии хона аст. Доми премиум класс, ошонаи 16-ум, баландии идеалӣ, ҳам манзараи зебо ва ҳам оромии комил. Масоҳат 94.5 квадрат, ду хонаи калону васеъ бо таъмири қиматбаҳои дизайнерӣ, ҳама чиз бо виҷдон ва барои худ шудааст. Ошхонаи калон ва санузели васеъ. Ягон чиз намехаред, дар хона тамоми чиз мемонад. Техникаи маишии қимат, мебели люкс ва интерьери стилӣ танҳо либосҳоятонро меореду ва салом. Дар назди славянский ин гуна хонаҳо зуд фурӯхта мешаванд. Ҳамин ҳоло ба ман занг занед ё нависед то дер нашавад.